این جهان به تو میماند آخر میدان. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران، مادران و خواهران عزیز، خوش آمدین به کانال کازان تیجی. تاجیکستان تاجیکستان هستم. تاکسیست بپول. سلام علیکم برادر عزیز، خوش آمدی. سلام دودان، سلام علیکم. سوزی خوبی اکا؟ و علیکم السلام. شکرانه الله خوبم برادر عزیز، شکرانه الله. شما چه خیلین؟ سازین تینجین؟ سلامتیتون خوب است؟ Так, ду нафари пахши мустақимда хуш омадед дӯстои азиз. Так, связ кам тарсиз кор кардиса бародаро. Так, шояд каме часпонам. акаи Раҳимов хуш омадӣ. Хуш бошӣ ака, саломат бошӣ. Созен коротон хуб аст дӯстои азиз, ҳама тарафа тинҷин? шукри худо ака, худо ҳамеша соз бошем дӯстои азиз. се нафари пахши мустақимда хуш омадед. сар нон додану. Так, чӣ бошад? кадоми навор ҳоикар аст? бовар кунед ака, ду се рӯз шуд кору бор вазбинай эфиртон наёмадам. ҳай беҳтаринай дӯстои азиз, ҳеҷ гап не. кору бора бин брату эҳтиёт ку, фақат эҳтиёт. хта азоб наде, маиб накун, фақат эҳтиёт қати кор кун. акаи шодӣ, ассалому алайкум. сози хуби тинҷӣ? хай мешава раҳмат ида биё. сагари дил нас.
салом метия бо худаш ҷавоб мете саломи худаш да ман ина нафаҳмидам. Ами зангир асбгир меган девонаи сағарам хеле чизагия. Так. ва алайкум ассалом, хуш омадед дӯстои азиз, ҳама каса хуш омаден. Апаи Басир хуш омаден. Так. Таҷлайфа таҷливай хуш омадед. Акаи Шодибек, мо да иҷозат боша бирем хоб равем. Бача, ихтиёр да дасти шумоа дӯсти азиз. Метонен равен хоб кунен, метонен лайк намонен, метонен подписатсия кунен. Ҳамаш ихтиёр да дасти шумоа баъдур. Аз ягонтаи шуморо ман сила мисол держат карда наметонам. Ба ҳар ҳол зинда бошен ки вориди ба канали Казан ТЖ шуден. Раҳмати калон ки апаи Казан ТЖ-ро дастгирӣ кардем. ҳаматон медонем ки канали ман нестай. Ман дар ин канал шуморо гап мезанам ки бародарои азиз, барои апаи Казан ТЖ лайка дареғ надорен, лайка зер кунен. Вақте ки канали ҳунар ва табиат ворид шуден, дар оҷа лайк лозим нестай. Метонен бе лайк ворид шавен, суҳбат кунен. Так, зинда бошӣ ака, саломат бошӣ. Акаи Рустамҷон хуш омадӣ. Ва алайкум салом. Так. ай сағири девона. ҳами сағираро клитем. Ту сағира оқа сағири соқ мешни ягон кас мегирифтакта. ҳа ҳокимҷон, муҳоҷирбача. Фақат дизлайк монед бо гӯш. охи дар ихтиёр да дасти хишонай охи акаи Рустамҷон. барои ҳамин ман ҳеҷ чӣ гуфташон наметонам дига. ихтиёр да дасти хишонай. хуш омаден ҳама каса дӯстои азиз. Таъри 100% заряд гирифта телефони ман ку. 4 нафаре хуш омаде. Хисрав, ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом акай Хисрав, хуш омаден. Соз хуб ҳастен иншоаллоҳ. ҳама каса шукронаи Аллоҳ мешавад дӯстои азиз. шумо чӣ хел? Тинч хуб? Саломатиё хуб? акай Абдулло хуш омаден. саломатиё аҳли оила хубанд? худтон хубен дӯстон? Ҳамеша шукронаи Аллоҳ. шукри худо соз раҳмат ака. худо ҳамеша соз бошед дӯстои азиз. мо дар ҳақтон дуо гӯем ки ҳамеша солиму бардам бошену ҳамеша сарбаланд бошем. хай кира пурсидеса напурсидеса ба ҳар ҳол ҷавоб додастем. хай чӣ кор кунем ки ҳокимҷон? ахшрав хуб будин акаи Фархорӣ. Так. ҳама хубо акаи Дудар Хисрав мегӯяд.
Ман як сол шуд вали аллергия майла чисотка буроварам ай дасти ҳами сағарара. Дуст кунам. Бихон шуди. Хай ин состара ки оли ҷӯё нашуда сохти ту бори як сол шуда накофтеста. Ин оли интизора баъд худаш мера мева мегира. Ранги ту бори як сол шуда накофтеста. 3 сол шуда безана. Я Аллоҳ. Акай Фархурӣ нагиранд мон худмона кушем дига. Так бардори азиз Хисрав шумо канал дорен? Канал дошта бошен клип темтона. биё наздам нишин ҷонам ба ту Қуръон биомӯзам. ба вақти хондани Қуръон ба рӯзи хуш равад рӯзам. бихонам сураи Ёсин барои ту шафоат ҳаст. шаби қадрро ту дарёбӣ барои ту муборак аст. хуш омадем. Так акаи админ аку гап ҳамиҷа мона. чанд каса гуфтум гап ма нагирифтанд. акамон стокалетин. Стокалет зинда бошӣ. Стокалет дар ӯ канал омодаги ди фаҳмидем. Стокалет бошӣ фаҳмидем. хай хулоса иншоаллоҳ ҳоли поёни шаби сиёҳ сафедай ҳоли соҳиби зан мешем. соҳиби фарзанд мешем иншоаллоҳ. ҳамаша мебинем. пастию баландии зиндагиро ҳамаша мебинем иншоаллоҳ. салом. агар хоҳӣ ки донӣ ту адаб чист, таҳоратро бикун рав хони масҷид. дар он ҷо аз адаб мавъизае ҳаст. зи Қуръон ояту ҳам қиссае ҳаст. бигӯшаш то адаб бар ту дарояд. фиғон карда зи ту шайтон барояд. моргазира хоб мебурда безана не иша ту буровари сағира. ба фикрам мегӯянд ку моргазира хоб мебара гӯшнара не. связи мо
связи мало шудааст. Барои чӣ мало шудааст? ин соҳиби канал ҷудо боша. Соатҳои 8 гуфтан ворид мешавем, бо ман соати 8 сар додум эфира. 8 гузаштагӣ буд, хай 20 дақиқа меша қариб дар эфирем. бародаро куҷо шуданд? Бародаро куҷоида биҷо шуданд? ё Аллоҳи меҳрабон. хуш омадед дӯстои азиз. дар ин дунё на ман монам, на он шоҳу на он султон. дар ин дунё на ман монам, на он шоҳу на он султон. бимонад ҷовидон меҳру муҳаббат хубии инсон. бимонад ҷовидон меҳру муҳаббат хубии инсон. бардораи азиз, ҳамин шеърро бинем ки чӣ хел маънию мантиқи хуб дорад. дар ин дунё на ман монам, мега на он шоҳу на он султон. бимонад ҷовидон меҳру муҳаббат хубии инсон. ҷовидон чӣ мемонад? хубии мову шумо мемонад, меҳру муҳаббати мову шумо мемонад. вақте ки феълу рафтори хуб кунем, ҳурмати якдигар кунем, бо намоз бошем, бо аҳли оила, бо ёру дӯстон хушмуомила бошем, хубии мову шумо мемонад. бародари азиз, агар ҳеҷ ка намемонад, ҳама дар ин дунё мисол меҳмонем, боз ба назди Аллоҳ боз мегардем иншоаллоҳ. ба хости Аллоҳ ягон кас дар ин дунё намемонад. лекин агар хубӣ кунем, муомилаи хуш кунем, рафтори хубро пеша гирем, иншоаллоҳ хубии мо мемонад. برای همین بهوده نگفتیم که آمد و رفتی نفس را جنبشی گهواره دان. آمد و رفتی نفس را جنبشی گهواره دان. زندگی آخر به خوابت میبرد، بیدار باش. نفس کشید رنگی گهواره، مثال نفس میکشی дарун мера бо мебурори берун. чӣ хеле ки гаҳвора меҷунба, ҳамин гуна мо нафас мекашем. некем зиндагӣ охир ба хобат мебарад, некем марга мечашем. фикр намекунем ки вақти мо
кам аст дар ин дунё мову шумо меҳмонем, ин фикр ақидаро намекунем. Баъд фикр намекунем ки умрмон рафтестай, мисол тезда гузаштестай. Баъд мегӯем ки хайли вақт дорем, камтар пир шавем, баъд намоз мехонему, баъд ҳурмату эҳтиром мекунем ягон нафара, баъд боодоб мешавем. Не бародари азиз, дар ҷавонӣ дор пиронро азиз, то азизи дигарон бошӣ ту низ. Ҳамаи кор бародарои азиз дар ҷавонӣ кунӣ, ягон гаре пушаймонӣ надорад. Вақте ки кори хуб мекунию гӯем тавбаи Аллоҳро мекунӣ, тавбаву надомат мекунӣ, ҳурмату эҳтироми пиру ҷавон мекунӣ. ҳар касе ки худаша якум мисол ҳурмату эҳтиром кунад, ина дониста гирем ки волидайншам ҳурмат мекунад, аҳлу байтшам гӯем ҳурмату эҳтиром мекунад ва хешу ақрабову дигаро бо мардум ҳам ҳамин гуна ҳаст. Вақте ки худша ки эҳтиром накард, аллакай аз он нафаре ки худша эҳтиром намекунад, забони худша дошта наметавонад, аз он бӯи умеде нест ки он як нафареро эҳтиром кунад. барои ҳамин дар ҷавонӣ тавба кардан нашъаи пайғамбарист. Дар пирӣ тавба кунӣ, нашъа барӣ ё ки набарӣ. вақте ки пир дар ҷавонӣ ба ёшӣ мисол хесаю шишта метонем, ҷавонем, ибодати Аллоҳро карда метонем, як кори хайра карда метонем, як ҳурмату эҳтирома медонем. вақте ки пир шудем, дига ҳамин ҷот хестана шишта наметонӣ, дига ҳамун ибодати Аллоҳрам карда наметонию, баъд кори хайрам карда наметонию, ҳурмату эҳтироми як нафарам дига ба ҷо оварда наметонӣ. магӯ эй ташна фардо об нӯшам, ба пирӣ дар раҳи тоат бикӯшам. ба бӯи пирӣ садҳо навҷавонӣ бирафт аз ин дори фонӣ. мега ин амина бародари азиз шумо фикр кунед. ба бӯи пирӣ мешен, лекин ба бӯи пирӣ садҳо навҷавонон ҷон мебозанд. саддариғон меравем мо навҷавонон дар лаҳад, саддариғон меравем мо навҷавонон дар лаҳад, бо дили пурҳасрату бо чашми гирён дар лаҳад. хӯроки морону кирмон мешавем дар зери хок, гар ту шоҳӣ, гар ту мирӣ, гар ту султон дар лаҳад. барои марг, вақте ки марг омад, ҷавонию пирии моро нигоҳ намекунад. бародари азиз, марг ки назди мо ки омад, вақте ки аҷал дарояд аз пешу пасат, муҳлат надиҳад дар олам ҳатто бар як нафасат. дар олам дига муҳлатат наметиҳад ба як нафас. омад ҷонта қабз мекунад, меравад, тамом. барои ҳамин бародари азиз, ҳар коре дар ҷавонӣ мекунем, кори хайр, тавбаву надомат, ҳурмату эҳтиром, ҳамааш дар ҷавонӣ кунем, беҳтарина беҳтаринош мешавад. дар рӯи ҷаҳонему надонем ҷаҳон чист, фарзанди замонему надонем замон чист. то пир нагардем надонем ҷавонӣ, то барг нарезем надонем хазон чист. ношукрии мо дар намаки умр зиёд аст, ношукрии мо дар намаки умр зиёд аст, то ҷон набарорем надонем ки ҷон чист. барои ҳамин бародари азиз, ҳамеша дуогӯ бошем ки худованд мову шуморо аз ҷумлаи шукркунанда, зикркунанда ва хайркунанда қарор диҳад. аз ҷумлаи бандагони шукркунанда бошем, зикркунанда бошем ва ба роҳи хайр тавфиқмон диҳад. то пир нашавем, ҷавонимона ба хиёлмон намебиёрем.
то пир нагардем надонем ҷавонӣ, то барг нарезем надонем хазон чист. вақте ки як мисол мӯи сарат сафед меша, пир мешӣ, ё ки фарзанд дорӣ, фарзандат якташ ай дунё мегузара, то барг нарезем надонем хазон чист. қадри як чира мо намефаҳмем, қадр намекунем. то барг нарезем надонем хазон чист. ба вақте ки як нафара ки аз даст додем, баъд мефаҳмем ки дунё чияю, марг чияю, зиндагӣ чия. ҳар коре мекунем бародарои азиз дар ҷавонӣ қурчу қуввати бардам дорен, ба қувват ҳастен. ҳамаи кортона бародарои азиз, корҳои нек, корҳои хуб, тавба надомат, ҳамаша дар ҷавонӣ кунен бародарои азиз. бовар кунен вақте ки ин ҷавонӣ ҳамин хеле мерава, ҳамин умрут ҳамин хеле мерава ки як бод борин, як чанг борин, ҳамин хеле чанг борин, ҳамин хеле мехеза, нест мешава. як чуғот нигоҳ мекунӣ, мӯи сар сафед шуда, як чуғот нигоҳ мекунӣ, ришот сафед шуда. ва алайкум салом, худо хуш омаден. апаи охун хуш омаден. результати гӯем аму ҳурмат намекардагӣ. вақте ки падару модарта хуб ҳурмату эҳтиром кардӣ, ина дониста гир ки иншоаллоҳ Аллоҳ меҳрубон ай. гуфтум ку дар ҷавонӣ дор пиронро азиз, то азизи дигарон бошӣ ту низ. вақте ки ҳурмату эҳтиром кардӣ, ҳамуна мебинӣ иншоаллоҳ. вақте ки ҳурмату эҳтиром ки накардӣ, дигар ки тура ҳурмат эҳтиром мекуна? на фарзандат ҳурмату эҳтиром мекуна, на бародарат, на дигари дигар. ягон кас дигар ҳурмату эҳтиром намекуна. баъзе нафаро мехоҳанд ки ҳурмату эҳтиромшон зиёдтар шавад. на якумуш чун ҳурмату эҳтиромо намедонанд, баъдан кӯшиш мекунанд ки як каме ба қадр шавем, раҳ сӯи гӯем хонаи ҳаҷ мекунанд, зиёрати ҳаҷ мераванд, ки як чира бинему, баъд биёем як тақворо пеша гирему. не ки ҳамун нафаре ки таълиму тарбияи хубо дидагӣ набошад, агар куҷое рава нарава, ҳамун як маталай ку, матал чӣ мекунанд, амина ба хиёлам биёяд. так хар рафт, мега агар чирам боша бародарои азиз, камтар дағалам боша, хар рафт мега Макка ва Мадина, омад ҳамун хари қадима. ин дар ҳақиқат ҳамин хеле ҳаст ҳамун нафаре ки феълу рафторуш бисёр бадай, мераванд, ҳамун рӯякӣ мераванд, гӯем зиёрат мекунанд. не ки Аллоҳ хай меҳрубон ай, Аллоҳ медонад ки Аллоҳ мисол дар уно, дар тақдири уно мисол овардагие ки ҳамуно зиёрати хонаи ҳаҷ раванд. не ки ба ном ҳоҷияну дар ақлу ақида, дар фикру ақида, дар одоб нест. ягон ақлу одоб, фикру ақидаи хуб нестай. ҳамун фикру ақидаи пешинаш. фикр мекуна ки уҷа мерум, мебиём як каме забонро медорум ай суханои бад, каме забонро медорум ай суханои баду ай суханои фаҳшу.
аз ҳақорати даштному ва ягон сухани беҳуда не ки мера мебиё бо ҳамаи хеле будагиш. салом оҷи, ва алайкум салом. амя чи логика як гӯем саҳнача гузарондагиян бечораи я мардак дора ҳурмату эҳтирома намедона, ҳами куҷо рава нарава бо мебиёя ҳамун феъли рафторша мекуна, не ки ақл ақидаи хубша агар хуб истифода набара бо ҳама хел мешава. бо ҳамун ҳоҷи самбусаш мегӯян рафтан мегиран, ҳамун самбуса дигар изминид намешава. панҷ нафаре хуш омадед дӯстои азиз. акаи ҳасанҷон созид инҷи? худо агар тонен канали ҳамаи додара закрепит кунен. Так, кани канали ҳамаи додарта закрепит. манам канали додартон закрепит шудам бари боло. шуд? шудаг ё не? Кани бинед. ва алайкум салом, хуш омадед. ки ҳасанҷон дар ҳамун канали акаи Расул як суоле додан, як шеъре буд, ман шарҳш додум, шарҳша ба чанд намуд мешуд ӯ шеъра шарҳ карда. дар бораи манзил буд, дар бораи чизе буд. ҳамун шеъра ба хиёлат боша ё ки ҳамун нафаре ки ҳами шеъра нависонда буд, бародари азиз, ҳамун шеъра такроран нависонем. Ман ҳамун шеъра вай шеъре ки ӯ бародар нависонда буд, вай ба чанд намуд мешуд шарҳтаӣ, ҳам дар ҷиҳати гӯем камбағалию боӣ, ҳам дар ҷиҳате ки нафаре ки аз дунё гузаштагиаю, нафаре ки дар дунё ҳастаю, раҳгузар, мисол ба роҳ мераву. ҳамин шеър дар сари ман чӯто наомадеса, хай маънеш омадеса, ҳамун шеър худаш не. шукри аллоҳ. хуш бошен. барвақт омада будам, ҳотели Гидон буд, бо омадам. ё аллоҳи меҳрубон. апаи Басир, созен шумо хубен? писарча чӣ хел шуд? охун гуфта ки писарчачон чӣ хел шуд? саломатиш. ҳоҷӣ сари ма пури шпателе масироку кавелай. ма ба ёдум наёмад.
Так хулоса як шеъре буд, гуфтеса буд ки ҳамун як роҳгузара гуфтеса буд ки роҳгузар поймол накун манзили мана, ман мисол хонаи мана поймол накун, гуфтеса буд ки ту хонаи мана поймол кардесию, ман дар хонаму, а ту меҳмони нафаре буд ки бандагӣ кардагӣ буд аллакай ва дар манзилиш хоб буд, дар хонаи қабриш хоб буд. Нафари роҳгузар гузар мекард, қабри ҳамуна гӯем зери по карда мегузашт. Гуфтеса ки зери по накун ки мисол ту дар уҷо мисол роҳгузар меҳмони турам мебиёӣ, фардо бо қабри манзили турам хонаи турам зери по мекунанд. Лекин нигоҳ кунед бардорои азиз ки чӣ гуна буд. ҳамун нафаре ки ай дунё гузаштагиай, ин нафари роҳгузар ба раҳ рафтестаю, так ба раҳ рафтестай манзили ҳамуна мисол ба рӯи манзили ҳамун одами гузаштагӣ бандагӣ кардагӣ гузаштестай, мега ки э раҳгузаре манзили мана поймол накун, ман дар хонаму манзилим даҳум, ту дар уҷо меҳмонӣ, ҳоли турам ҳамиҷа мебиёӣ. Некем бо як намуди дигар шаҳр дода мешавад, ҳамун шеъре ки ӯ бародар нависондагӣ буд. барои ҳамин бародари азиз и маънии ҳамина дорад ки дар ҷиҳати боию камбағалирам вақте ки як кас мон дороему, як кас мон нодорем, мо набояд одами нодорра наҳ занем ки ӯ нодор аст. инаминам ба ҳамин гуна фаҳмонда мешавад бародари азиз ки нафаре нодор асту нафари доро уна кинаву кинояҳо мезанад ки ту нодор ҳастӣ, ту камбағал ҳастӣ. Некем ханда харсвор аст. вақте ки хандиди дар ҳоли вай, рӯзе меша ки чархуфалак ҳамин хеле то метиҳад ки нафари камбағал бойбово мешаву, а ту ҷои ҳамун камбағала мегирӣ. барои ҳамин бародари азиз ҳеҷ вақт мо бародарои муъмину мусалмонона набояд пас занем. Некем вақте ки нигоҳ кунед нафаре ки ҳаромхӯрӣ мекунад, дар ҷомеа зарарша мерасонад, боиси гӯем нороҳатии ҳазорҳо нафарҳо мешавад, ҳақиқата мерасонед. шабардори азиз, ин ба фикри ман вақте ки ҳақиқата мерасонед, ҳақиқата расондан дар кораи баъзе нафарон мегӯянд ки чӣ гӯям ки нагуфтанам беҳтар аст. вақте ки бародари азиз мову шумо медонем якчира, ба якдигармон мерасонем, мабодоя агар донем ҳамун чираву нарасонем, фардо рӯзи қиёмат ҳамун нафаре ки намедонист якчира дар мову шумо шикоят мекунад ки ин ҳамин одам дар бари ман буд, ҳамин одам дар бари ман буд, ҳамун чиеро ки шумо аз ман пурсидестен, суол кардестен, ҳамин одам медонист. ҳамин одам мана таъкид накард, нагуфта ки ҳе бародаре, ту ҳамин кор ҳаромай, ҳамин кори ҳарома накун, ё ки на ин мол ҳаромай, ҳамин моли ҳарома нахӯр. Некем аксарияти мо бародарои азиз ба менависонем ки чӣ коршон дорӣ, мон кардан гиранд, ҳар як кас гуру амони худаш, гури вай ҷудо, гури ту ҷудо. бародарои азиз, гури вай ҷудо, гури ту ҷудо, аз як нафаре ки дар ҳамин гӯем дар гур сӯзонда мешавад, садҳо нафаре ки дар бари он нафарое ки хобанд, уно азият мекашанд аз як чизи як нафаре ки гунаҳгоре ки дар бари ӯ касо хобанд. шумо шояд қиссаҳоро шунидагӣ бошед. ҳаст аёли ман иншоалло ҳамун шеърое ки ҳастай мефаҳмонад ки аз азоби як нафари дигар мӯи сари дигар нафаре ки гуноҳ надошт, нафаре ки хатогӣ надошт, амали солеҳ дошт, мӯҳои сараш ҳатто сафед шуда рафт дар ҳамун қабр аз дастаи азоби як нафари дигара. лекин ҳар ҷое ки ҳақиқата бародарои азиз донен, ҳар ҷое ки ҳақиқата донен, ба бародартон расонен.
ба хоҳартон расонед, ба модаратон расонед. Иҷода фарқияти калонсолию хурдию калонӣ надора, бародари азиз. адаб онест каз нури илоҳӣ. бирав ҳар ҷо, бигӯ ҳар ҷо ки хоҳӣ. яъне мисол адаба мисол ин нури илоҳияй. аллоҳи меҳрубон адаба дар мову шумо метия, ақла дар мову шумо метия. не ки мову шумо ама ақла хуб, аксарияти мо хуб истифода намекунем. бародари азиз, мо бояд ақла хуб ҳама хеле истифода кунем ки ҳам барои мову шумо фоидае биёра, ҳам ба ҷомеа фоида расона. на ин ки залал. мо аксарияти мо ақла ба дигар хеле истифода мебарем. дорем ама ақл ақидаи хуба, некем ба як кас кордор намешем. некем чӣ хеле гуфтум ку фардо рӯзи қиёмат, фардо аму рӯзи фардо ки омад шикоят мекунанд аму нафаре ки дар бартай намерасонишона, ҳатто хафа ҳам шаванд, ҳатто ранҷанам. гӯем ай шумо ба ҳар ҳол, ба ҳар гуна, ба ягон кинояе, ҳар хелам набоша, ба як кинояе, ба як кинояе фаҳмонеша ки фаҳма, як намуде фаҳмонеша ки фаҳма. баъд ами ҳақиқата ба ҳазор намуд расонда мешавад. бародари азиз, ба ҳар роҳ меша фаҳмонда, некем роҳша ёфтан дар кора. роҳша ҳам хеле ёфтан дар кора ки дар дили ҳамо одам кора куна. ҳамо дили ҳамо одам гӯем сӯзан борин халонау, ама ақли одам камтарак ба гӯем ба худаш биёя. баъд аксариятмон гуфтум ку мегем ки чӣ кор дорем, моне кардан гиранд. хучон ҷавобша метиҳанд. не бародари азиз, агар монен кардан гира мешуд, муҳаммад расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ғами мову шуморо намехӯрд. ба мову шумо пастию баландии зиндагира, одобу ахлоқи дина, ҳама ҳамин чизои гӯем динии дунявиро барои мову шумо намефаҳмонд. ғами мову шуморо намехӯрд. барои мову шумо шафоатгар намешуд. худованд барои мову шумо ҳамин муҳаммад расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллама ба дунё овард ки шафоатгари мову шумоа. лекин мо ҳатто аксарияти мо ҳатто як салавот ҳам ба муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, ба расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам намефиристем. ҳатто як салавот. барое ки на худмона ҳурмату эҳтиром мекунем, на падару модармона, на хешу ақрабора, на аҳли ҷамъа. агар ҳурмату эҳтиром боша, дар оҷа як сухани хуб, ҳадди ақал ҳамуҷода ақли хуб дошта бошӣ, як сухани хуб айми забона ки забони ширинат мебуроя ки сухани хубро ба бародарат мерасонӣ ки бародари азиз, ина ҳаминай роҳи рост, ина ҳаминай роҳи ҳидоят, ина ҳаминай ба тавфиқ шудан, ина ҳаминай аҳли муъмину мусалмон шудан, ина ҳаминай роҳи ҳидоят. некем аксарияти мо гумон мекунем ки шояд расонум ҳамин бародарда хафа шава. охир хафа шуд, пускай биниша газида тона, агар хафагиш маълум меша. агар биниша газида натона, значит аз шумо хафа неста. так, нафас хуш омадӣ додар. админ ай ҳоҷи давлат дарс гирифтагӣ ё ай. так, бародари азиз, так, рустам абдуллоев, ҳамун нафаре ки номи якум нависондагӣ, ҳамун нафар дарс гирифтагим. алҳамдулиллоҳ, худоро шукр, бисёр таълиму тарбияи хуб додагиамона. рустам абдуллоев, бародари азиз, ҳамун нафари номгирифтӣ якум, ҳамун одам дарс додагиамона. нафари дуюмуш
мавъизаҳои хубша гӯш кардагем, панду насиҳатҳои хубша гӯш кардагем. Алҳамдулиллоҳ бисёр инсонои хубанд, бисёр инсонои ба тақвоанд, бисёр инсонои дар роҳи хайранд. таъққудо ин Рустам зан модар ҳастанд. Ай ваҳдат, намедонам, шумо донедшон, агар ман намедонам ина. Зан модар ҳастанд аз ваҳдат. Зинда бошанд, саломат бошанд модари азиз. бачаҳо клитиш наметиҳен. бе клитиш тиҳем, охи гапош спам нарава. акаи Шодибек и апаи казан шуморо чанд сола дар кор гирифтагиай, як дар каналои морам биё, и қаҳӣ гап занен. охи канали шумо барномаи ҳамон гуна ҳастае ки ман канали шумо ворид шавам, суҳбат кунем иншоалло. хуш бошед. так чанд сола барои ҳамин соатҳои канали ҳамин апа ҷамъ кардан каме ҳам бошад, чем сафсатаи беҳуда гуфтана, чем авсони деви хулиганда нақл кардана, чем як нафара ҳақорати дашном кардана. ба фикрам ана ин гуна суҳбатҳо шава, ана ин гуна мисол суханҳо буроя бо беҳтаринош мешавад. ба фикрам клита гум намекуна иншоалло. дӯстои азиз, кам кам интернет сиз кол каристай, охи наметонам утари эфире ки так фаҳмидам. не, гум намешава. ё Аллоҳи меҳрубон. ухеле эфири расул кардан ба программа агане маҷбурӣ миёрумтон ба эфирум. агар ҳамахелӣ эфир кунӣ, маҷбурӣ не, ман дар ҳар як пахши мустақими шумо мерум, дар ҳар якташ иштирок мекунам. бардори азиз, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатҳу. бародарон ва хоҳарон, рӯзи саиди ҷумъа муборак. рӯзи так муборак бошад бар шумо ва ба аҳли байти шумо. дар амони худованд. зинда бошӣ, саломат бошӣ. апаҷон, ай дачаҳои тангаӣ, агар бидонед. так админ чӣ ба мора дастгирӣ намекунӣ, ҳа? так рости гап ҳамун уведомлениётон. ман ай рӯзе ки программае ки барнома мекунам, бардори азиз, уведомлени манда кам мебиёяд. як маҳшар ҳамин одамоеда ки подписатсия кардаги будум ворид мешум, каналошонда уведомление мебиёд, ворид мешум, ранги меги ки подписатсия кардаги. Не ки як наворшда мисол ворид мешум, нигоҳ мекунам, ҳамун наворда лайк мондагиам. бо як рӯз дига мисол ҳамин каналое ки Саидмурод ТВ да, апаи Шаҳлода, бисёри каналода ман худам дур омадам, ҳайрон шудам вақте ки
каментмонӣ медорам дар уҷа канала аммо навора хабар гирифтагим, лайк мондагим, коммент ҳастай, некем нишон наметиҳад, дар уҷа якум нишон наметиҳад ки ман лайк мондагим. Ҳамин ҷода ҳайрон шудам. ҳар рӯзе ки ҳам программаро чӣ карагим, уведомление кам мебиёяд аз чии ман. Так. Апашка админка чӣ хелен шумо? Саломатиҳо, кору боро ҳамаш хуб аст? Хонагиҳо, падар, модар хубанд иншоалло. Ҳама каса хуш омадед дӯстои азиз. Як лайкро дареғ надоред дӯстон. Иншоалло ҳамин уведомлениятон биёяд, барое ки ҳамун канали ман агар хато накунам, ҳамин ҳунар ва табиат қатъи мумкин аз 3000 одам зиёд да ман обуна шудагӣ мумкин. барое ки даже ҳатто зиёд буд нафарое ки конкурс мекарданд, нафарое ки ҳаромхӯр буданд, ҳаромхӯрида буромаданд, ӯ каналдо подписатсия карагӣ бидем. Инами аксарияти каналое ки блогераи навда буд, аксариятшон дар конкурс гузаштагӣ буданд, ҳамун каналҳо подписатсия кардем. Баъд так 6 нафарен, 8 нафар будем. Хуш омадед бардораи азиз. Силкамон подписатсия шудагӣ нишон наметиҳад. Апа силкаи каналтон ҳамоне. Алло ёри зарафшонӣ, ҷавонӣ рафт, ай сабзина медонӣ. Чӣ доно буд, чӣ ҷӯё буд, чӣ гӯё буд, аммо зуд ба сарсонӣ, ба ҳайронӣ. Так, ман так, Басир 91. Ҳозир ман канал меём. Так. знаки каналтонро ёфтум. Ина подписатсия кардагим. Наворотона хабар гирифтагим. Апа ман охир комментария бисёртарги ман комментария намемонам. Шумо хабар намешунед. Ай хел ман лайк зер кардагим. Ина медурои лайка зер кардагим. наворотона хабар гирифтагим. Апа лекин комментария нависӣ надорум. охир шартай апае ки апаи Басир ҳамин аксариятон менависонанд, баъд ҳамин лайка зер кардам, гуфта лайка гири хабар гири. шартай ҳам хел нависоне. ба фикрам ҳамин заруриш лайка, ҳамин лайка зер кардӣ. агар хай ягон фикри ақидаи хуб дошта бошӣ, ягон тавсияи хуб дошта бошӣ, баъд дар комментария тавсията, мисол фикри ақидаи хубта менависонӣ ки барои пешравиш, барои мисол пешравӣ карданаш, барои навори хубуш як фикр ақидата менависонӣ. Я Аллоҳ меҳрибон. подписатсия кардан. Басир апа мегӯяд подписатсия кардан.
насими кӯҳи ҷонон аст, шамими атри раҳмон аст Қуръон. Буд равшангари роҳи саодат, хуршид ба гулзораш хазон роҳе надорад. баҳорон дар баҳорон аст Қуръон. раҳонад одамиро аз ҷаҳолат, фуруғи илму имон аст Қуръон. поёнаш ҳарфҳои беҳад мел ки нависондагиаш нашуд хондаш. ҳамин шеъра кӣ нависонда рӯи кара буд манда? ай кадом комментария ба фикрам скриншот. омади моҳи бузурги рамазон муборак дӯстонам. зинда бошед дӯстон. холиқи якто ҳидоят мекунад, рустами дӯстам ҳикоят мекунад. Так. Так. кадоме сигнал дод, як бинем кӣ боша. ҳамсоя омадааст. дараҳои ки меган